Ҳа додарҷон. Яка. Гуфтум таку, гуфтум таку. Чӣ гуфтум? Ҳеҷ нагуфтам, бози мегум, гӯш кун. Ӯ духтаре ки ман дӯст медорам ку. Гуфтум я духтарака дӯст медорам. Як ҳафта шид, айдамаш давидестам ку. Баъд давомша бугу, баъд чӣ шид охир? Охир ба ҳеҷ чӣ нашида, ун омҷада, ун ҳаша. Ҳама истодагӣ, ҳамун ман гуфтум ки ун. Ҳамон духтари чаканпӯш? Ана ва, ана ва, ҳи, ҳи. Е гаранги, баъд нарафтӣ пеш охир? Ман мерам, вай чӣ мегум охир вай? Ранги акат биша? Оранги ту ма чӣ хеле шам охир? Е додари гаранги. Медонӣ ман чӣ хеле будам? Чӣ хеле? Акат чӣ хеле будам? Ҳамин вақт шида ман рав рода мерафтам, ягон духтарака медидам ки маъқул мешид ку. Хай. Ҳамин хе мерафтам пешиш мерафтам, дар ҳамин чашмакош нигоҳ мекунам ба мер. Мегуфтам е духтараи хушрӯ, кати ма мегардӣ? Исту бес накарда мегуфт ки нигоҳ мекард ма, мегуфт ман кати ту мегардам. Эй, зур. Мегирифтам мебурдам тамом. Хай зур, зур охи, хай охи ма. Аката би охи. Охи ҳавае мегум, охи ма духтара мебинам, гӯш хеле шугани мегирад, дига гав зада наметавонам. Нахо мардагам хеле шо. Ранги ака ча? Тамом охи. Ози ма бурам пеши вая. Чӣ бугум, чӣ бугум? На гуфтум ку. Қати ма мегардӣ? Хеле бугу тамом. Наши ба бихи биё. Ма бугум ё вай мега мара? Ту бугу. Ма мегум. Хай. Малиш, ҳамиҷа да бес. Нигоҳ касам буда, бура. Як ягон ягон овозум буро, ма давида. Ма да ҳамиҷа бура. Тамом. Малиш. Э, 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 малиш. Як яга дод задам, буда, фаҳмида. Бура, бура. Ассалому алайкум, духтараки хушрӯ. Алайкум салом. Мебахшед, духтараки хушрӯ. Қатима мегардӣ? Нафаҳмидам. Ма гуфтесам қатима мегардӣ? Не, намегардам. Нагардӣ, нагард. Ма худам тоқа гаштан мегирам. Ту ягон бор ҳамин хона омадӣ? Раисҷон, охир ма қариб 10 бор шида омада рафтесам. Ман роҳи тон охир ҳамин кори ту ин нест, охир ҳамин пула ки гирифтан бояд биям бипартоям. Ту кори шӯхия ё ки 75 000 доллар шида пули қарзше. Охир раисҷон, ман барои ҳамун шуморо гуфтум ки биё якҷоя бирем, ин бо шумо бо ду чаштон мебинен охир. Исика, ина нигоҳ кун, иҷара нигоҳ кун, ина нигоҳ, ина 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 350 000, 350 одам қарздор шида мо. Э пули банка маҳкам мекунад, мо минус рафтесем. Э бовар кун раисҷон, 350 нафар дар ҳар рӯзе мо панҷ-шаш борӣ рафта омада. Чӣ дора соҳиби хона? Қурбони камера. Қурбони камера. Қурбон! Ина боя матали дига ку, дар хӯрдан гӯшти бара. Э раисҷон, хай усиш гав назан фаҳмидем. Ана фаҳмидагӣ. Соҳибхона. Қурбони кӣ буд? Қурбони камера. Қурбон. Э қурбон. Қурбон. Лабай, ассалому алайкум. Назан яка соден тинҷе, саломатитон хубай. Кани шавҳартон? Шавҳарам несте, акаҷон, 6 моҳ шуд, на занг мезана, на хабар мегира, акаҷон, бовар куне, несте. Гӯш кун, янга. Шавҳартон буданаш набуданаш дига мода фарқ надорад. Шумо фақат метонед хонаро холӣ кунед. Қарзтон 75 000 доллар дахесай. Ту медонӣ банки моро маҳкам мекунанд, минус рафтесай. Акаҷон, холӣ мекунам, гиҷо мерам кати гудакон, бахшиши зиёд, акаҷон. Шумо ҳамин тамоман дар ҳамин фикри қарз ҳастин. Барои чӣ як бор тарафи мо хабар намегирем? О вақти пул дар кортон шид, омадем пул битем, гуфтем иқа хонаву дара сохтем, чӣ ба як бор моро хабар намегирем? Акаҷон, дар фикри қарзтон ҳастем. Боварам кунӣ накунӣ, акаҷон, ҳамин дар тақтақ меша, ай тарсама, чӣ пули свет боша, чӣ пули об боша, метарсим ки ҳуй кунем, акаҷон. Шумо омада ай пешон гузаштем? Раисҷон, охир мо 10 бор, 20 бор шида рафта омадесам. Гуфтешон? Гуфтем. Ай пешон гузаштем? Гузаштем. Тамом, янга, дига ҷои гап нест. Фақат хонаро холӣ мекунем, ранги хитон ина иҷода 350 нафар дига қарздор ай. Биё, акаҷон, як пиёлак чой бигирен, акаҷон, баъд майли хонаро холӣ мекунам, майли, акаҷон, аввал як пиёлак чой бигирен. Вақти хонаро холӣ кардем, ин хонаи мо мешавад. Мо ира хонаро дар фурӯш мебинем. Дар ин хона мо чой мехӯрем, об мехӯрем, иш кори мо ё не? Фақат хонаро холӣ кунед, дигар ягон ҷои гап нест, янга. Акаҷон, бахшиш, хай, биё як пиёлак чой бигир, акаҷон, биё, акаҷон. Биё, хай, биё, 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 як маслиҳати хуб кунем, инҷа бишинем, биё, акаҷоно. Гап мезанем. Ина ранги хитон, ина инҷа 350 нафари дига қарздорад. Якум номи хитона ина қурбони камерачӣ, учитель. Учитель не, раисҷон, қурбони камерачӣ, получатель Манижаи Арабшо. Ина наход дар байни 2 сол як бор моро хабар нагирем. Шумо 50 000 долларро гирифтем, чӣ кардем? Инами шавҳарам ҳамун пула гирифт, рафт як камера Ария харид, ина рафт Москва, на занг мезана, суроғ мекуна, бар 16 гудак мондам. Янга камера ариё гирифта, мариё гирифта, иш проблемаи шумоай. Наход дар байни 2 сол шумо мара хабар накардед. 50 000 доллартон 75 000 доллар дахест. Хонаро холӣ мекунед янга. Дигар ягон ҷои гап нест. Инам гап инамияй. Чанд бор ман бечора роҳӣ кардам. Ҳамин бача омада аввал корд омадан аст, буз балак фарбиҳак буд. Ин ҳоли дидааш намешавад. Фук монда тамом. Ин кори шӯхӣ нест, банки моро маҳкам мекунанд янга. Моро бифаҳмед охи шумо. Акаҷон бахшиши зиёд, бишина як пиёлак чойтон кунам. Янга дигар мо чой хӯрдан наметонем гуфтесам, на чой мегзара қиртабмон, на ягон чи дигар. Ин кори мо хона ба хона гаштан нест ягна. Мо корхона дорем, мо бояд муштариён моро биён хабар бигиранд дармон бидурянд. Рост рост. Ин хел намешавад ку охи янга. Бахшиши зиёд, як пиёлак чойтон кунам, бихӯрен акаҷон, бо хай суҳбат мекунем. Мо бигардем ҳамин 2 соли дароз шуморо бахшида охи. Бахшиш акаҷон, бишинен як пиёла чойтон кунам. Ман намедонам охи чӣ хел гап мезанам. Омада гап мезанед шумо, амир ай пешон гузашта бошед, дигар ҷои гап нест. Раисҷон диди охи, мо да бовар намекардем. Не, ҳамин кори мо хона ба хона гаштана. Мо корхона дорем, моро бояд биён ҷа муштариё хабар бигиранд охи. Ман шуморо чанд бор мегуфтам, маро бовар намекардед. Ин буд, ин хай дидем, бовар кардем худтон. Ҳозир ман медонам ки шумо чӣ кор кунам. Фақат шумо адреси хонаи маро медонед, а? Ҳозир бесте ман шуморо чӣ кор мекунам. Э, хуш омаден, хуш омаден, акаҷоно, хуш омаден. Э, акаҷон, ин дунё гузароай. Ҳамин одам одамгарӣ мемонад, хуш омаден. Э, раҳмат, янгаҷон, охи, ҳамин мо шуморо одам гуфта қарз додем. Янга, инра ҳама медонад, дунё гузароай, ҳама медонад, раҳмат, ҳама медонад. Леки охи бояд муштарӣ бия қарз дорад, бояд хабар бигирад корхонаи моро охи. Ин хел намешавад ку. Агар мардактон мешид, мо кади мардактон гап мезадем охи. Кади шумо чӣ гап занем янга охи? Э, акаҷон, дар ин 2 сол хубам ҳам мардак шидагим, ҳам занак. Диди раисҷон, ҳар як хонае ки ман гаштам, ягон мардак нест. Бо номи шумо якм навиштага янга. Ира бин, номи шумо якм навиштага ина, қурбони камерачи ина. Якм номи шумо ай. Ай ҳама пули калонтарин 75 000 доллар қиста ина. Ай 50 000 доллар. Аввал якм номи шумо ина. Ина мо чӣ бигӯем шуморо? Мо ҳам гап мешнавем ку охи. Бисёр чойи бомазза янга, ширин. И ягон ови чашма дабуд? Ай ови чашма овардед? Ҳо, ҳо, қариб акаҷон, ай ҳамуҷай қариб. Раҳмат, бисёр чойи бомазза буд. Як тага безм акаҷон. Ака, ака, як пиёла дига чойтон бидам? Э, ака, чой намехӯре? Хобшон бурда буда. Бо ё дар дафтар якум нои моро нависта будиян, а? Оз ман дар шумо нишон метам, чӣ хел нои моро менависед. Охир, охир да менависим тона, ана баъд мефаҳмед. Ана навистам. Ака, э ака, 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 о ака. Хомон буда, ай? Чойтон брезм, бо чой мехӯре? Не, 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 раҳмат янга, раҳмат, раҳмат янга. Бовар ки хомон буде, ай фикри ҳами қарздорора ку бисёр буданша. Ай шав хоб на, э, шав хоб набудем раис. Хоб набудем, э. Ҳами хе бефри бачидем ки янга. Аки мо мерем янга. Ҳазор раҳмат барои як пиёла чой та хӯрдем, барои қа меҳрубониёт, барои хоксориётон. Барои хоксориётон, а, шогирд? О, раҳмат. Ана мо шуморо янга муҳлат метем. Барои қа хоксор будем шумо, мо шуморо муҳлат метем. Ана барои ҳамин мо мегем ки пули қарзи одаморо гирифтанша ай аввал неву ай охир сар кунем. Қандоша бизана ҷиянаме, ҳамин қад ҷиян дорам, бовар ки қандоша бизана. Оли дарсо та хондаси ҷиян? Ҳо. Бихон, бихон, бихон. Прогул нака. Не, не. Ба гӯш ка, очата ғам нате бисёр. Не, ма очима ғам наметам. И очайте хоҳарча мешавам одам, медони? Хоҳар мешавам. Медонам, медонам. Бо ишам медонам ки шумо тоғоӣ мешен. Ана, ана ҷура? Ҳа? Ҳа. Э тоғоӣ. Ӯ дафъа омада будӣ ку? Гуфтӣ ки 5 бигӣ, ба як велик мехарум, 5 та 5 гирифтӣ ман. Молодец. Ана 5 та 5 гирифтагӣ, пага дар кор мешава. Велик неву, Мошини капа калон мехарӣ. Фаҳмидӣ? Мошин мехарам. Дарсот ҳам хел бихон, панҷ бигӣ. Ту хоҳӣ? 5 сомон битем, а? Чо мекунӣ 4 сомона? 3 сомон бас айта. Ман надорам 2 сомон. Инама 1 сомона бигӣ, 50 динамша биёр. Не, ҳоли бишӣ? Я чой бирез мада. Чой бирезум? Хози. Дар авда я чой гарм бирез. Хози. Анам хеле ҷура, одам очаша ғам намета, дарсоша мехона. Чизе ки гуфт, гапи очаша мегира. Фаҳмидӣ? Чоям рехта наметонӣ куҷия? Не, метонам ина. Бо мегӯй ман 5 мегирам. Чӣ хел ту 5 мегирӣ? Я чоя рехта наметонӣ. Ина нигоҳ кун, ту хоҳӣ? Я ши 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 ши. Чӣ ба ин қадар бисёр пур кардӣ чоя? Охи очам бара насиҳат кардагие ки вақте ки хонум меҳмон омад, пиёлашу пур ку то ловоша анамхе беста. Барои чӣ? Барои чӣ ки шикар андохта натонад. Ҳамин очат гуфт? О! Бара оча тафайрат кард? Хез! Бугӯ як коса калон бигира биёра. Хози, ози. Тез ка, як чини бигира бугӯ, чини калон. Майли, майли. Тез ка! Бо ира очаш насиҳат карда буда. Ина омад ту хоҳӣ? Чо кади акаҷон шиштӣ на қариб акаҷон ҳози нону мепаза, як шакаро мекунем, мезанем ака. Чо кади ака? Дар як сол як бор хона меё қавоқот кашол чо кади? Ҳам хеле тарбия мекунӣ фарзандора. Не, фарзандорам хеле тарбия мекунӣ. Чо кадай акаҷон? Шакар андохта натонӣ, шакар андохта натонӣ. И чойрезӣ гудака бибин, и чойрезӣ ҳам хеле чой мерезан. Калайтра меканам оли бестакты. Акаҷон бахшак, акаҷон бахшак, бачам айда, ака оли медона, ақл надора. Оварди чини? Оҳо, ина овардам. Биги и чоя дару коса дару чини бирез, ки ман шакар андохта битонам. Ина акаҷон. Асаб тавайрон ака, акаҷон, ина рехтам. Акаҷон чанд қошуқ шакар бидозам? Чанд қа шакар биндозӣ? Я 30-40 қошуқ шакар биндо, бо наковиша ҳа. Ман қа шинира нағз намебинам. Ҳо, дугон озина, хона дар расидим, ба зангт мезанам. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Мебахшед, шумо сумкаи шумо ай, а? Ҳо, сумкаи май. О, ай шумо ай. Ай маршрутка фуромадам, ами айдомтон давида то хонатон омадам, фаромӯш карда сумкатона. Ҳазор раҳмати калон, ҳазор раҳмати калон. Вақтона дареғ надоштен, сумкам оварден. Саломат бошед, саломат бошед. Эхи духтари хушрӯ, я сумка усубеста, ман любой шиша гирифта меорам. Саломат бошед. Нағз монед духтарак, майлаш. Як дақиқа бестен озӣ. Шо тинҷи ай? Озӣ. Ина и 3 сомонаро бигирен, ягон маршрутка да бишинен, раҳпулӣ када бирен. Чанд сомай? 3 сомона. Нахо, ҳамин ман шуморо 3 сом да қадр надошта бошед. Шумо миллион миллион да меарзед, духтари хушрӯ. 3 сомон ман шумо мегирим, неудобно марда куда, неудобно. Ҳазор раҳмат, нағз монед. Духтари хушрӯ. Лабай. 3 сома дар кор несай. Мегӯм ки я 10 сома медодед, такси хати мерафтум.